салом дӯстон, билохира финали евроҷоми асосиям дар Аврупо доир шуд ва чӣ тавре маълум буд, дастаи фаворит ба замбурӯҳои Дормунд ҳеҷ раҳмӣ накард. Гарчанде дар ду финали пешини евроҷомҳо мо шоҳиди шикасти ду дастаи фаворит шудем, вале шоҳи Лигаи чемпионҳо Реал Мадрид 7-8 карданро бо тимҳои аз худ заифтар намеписандад. Аз ҷониби дигар ба дастаи Эдин Терзишам аҳсан бояд гуфт ки чӣ гуна дар нимаи аввали бозӣ аз худ ҷасорат нишон дод. Дар бораи ин бозӣ ва дигар хабарҳои муҳими футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тайёршавӣ ба евро сар мешавад ва моро тоб рақобатҳои дӯстонаи мунтахабҳо интизор мебошанд. Украина қувваи худро бо Олмон месанҷад, а Италия бошад аз Туркия имтиҳон мегирад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар финал он имкониятҳои голзаниеро ки сиёву зардҳо дар рафти 45 дақиқаи аввали бозӣ доштанд, агар Реал медошт аниқ ҳисоби бозӣ 3-0 ё 2-0 бар нафи мадридиён мебуд. Вале Карим Адиами бо Никлас Филкург аз камтаҷрибагӣ бошад ё ки аз хуруши ҳаяҷон гол зада натавонистанд. Ин буд ки нисфи аввали бозӣ мухлисони Дормунд баъри ҳолатҳои аз дастрафтаи голзанӣ сар меқабиданду дарди дил менамуданд. Вале ҳеҷ не гол мешуду ҳисоб ҳам тағйир намеёфт. Бачаҳои Анчелоти бошам бо таъмулпазирии хусат дар хати ҳамла ва интизор шудани ҳолатҳои голзанӣ корро ба пуррагӣ дар нимаи дуюм тамом карданд. Бузургии тими шоҳонаам дар ҳамин аст ки дар 70% бозӣ бо ихтиёр кардани оромӣ аввал ҳарифро хаста мекунад ва баъдан ба осонӣ ба кори мехостагиаш сар мекунад. Дар финали дишабаи Уэмбли ҳам чунин шуд. Нахустин гол ҳам баъди иҷроиши туби кунҷӣ зада шуд. Онро ҳам ба таври ғайриинтизор яке аз қоматпасттарин бозингарони Реал Дани Карвахал ба самар расонид. Дар идомаи рақобат бошад иштибоҳи дағали Ян Матсен назди ҷаримагоҳи худӣ боис шуд ки Вини Ҷуниор голи пирӯзиовар занад. Инҷо албатта ки собиқ бозингари Дормундиё Беллингем ба Винисиус ирсоли голӣ анҷом дода буд. Баъди ҳисоби 2-0 албатта Дормундиё андак бедор ҳам шуданд ва як голеро ҳам заданд, вале он зарбаи Филкруг аз офсайд иҷро шуда буд. Билохира чӣ тавре мушоҳида шуд, Реал Мадрид аз 15-умин қаҳрамонии хеш дар Лигаи чемпионҳо истиқбол гирифт. Тони Кросс бо сари баланд ва эҳсоси ифтихор аз футбол канор меравад, вале Марко Ройс бошад бо як ғамгиниву эҳсоси ноумедӣ саҳнаи варзиши рақами аввалро як тараф мегузорад. Замоне ки Реал пирӯзӣ дар Лигаи чемпионҳоро бори ҷашнии 15-ум ҷашн мегирад, дар худи Лондон Арсенал ҳамлавари нав ёфтааст. Ин ҳам Бенямин Шешко аз Лейпциг мебошад ки ин тобистон бояд ба Арсенал равад. Шешко дар мавсими аллакай сипаришуда дар Олмон дар масири 42 бозӣ муаллифи 18 голу 4 ассист шудааст. Бар замми ин мавқеи худи барзаговон дар ҷадвали Бундеслига ҳам замина фароҳам меёрад то Арсенал нисбати ин бозингар таваҷҷӯҳ кунад. Аз ҷониби дигар ин ҳамлавари мунтахаби Словения 21 сола буда бар замми ҷавон буданаш баҳри ояндасозии дастаам самаровар буда метавонад. Дастпарвари дастаи маҳаллии Радече пеш аз омадан ба РБ Лейпциг аз мактаби футболи РБ Залцбург ҳам таҷриба гирифтааст. баъди солиёни на он қадар зиёди буданаш дар системаи Red Bull акнун метавонад бозингари Арсенал шавад. Аслан арзиши Шешко тибқи фарзияи сомонаи трансфермаркет 50 миллион евро мебошад, вале ин қадар арзиш барои дастаи мудом дар пойгаи қаҳрамонӣ он қадар пули зиёд ҳам нест. ҳамчунин дар Лондон дастаи дигар ҳам ба умеди пурқувваткунии ҳаят аст. Ин ҳам Кристал Пелас мебошад ки мехоҳад бародари Ҷуд Беллингем Ҷо Беллингемро ба даст орад. Гуфта мешавад ки Кристал Пелас аллакай баҳри овардани Беллингеми дигари гуфтушунидҳо дорад, вале бар замми ин нисбати ҷоб тимҳои дигар ба мисоли Брейнфордам давудав доранд. Дар ин бора Фабрицио Романо менависад, худи ҷоби 18 сола бошад дар сафи Сандерленд бозӣ намуда баъди ин мавсими чемпионшип аллакай дар маркази диққати як қатор дастҳо қарор гирифтааст. Чанде пеш овозҳо ӯро ба худи Боруссияи Дормунд мебурданд. шаби гузашта ин бозингар дар финали Лигаи чемпионҳо дар Уэмбли қарор дошт ва аз пирӯзиҳои Ҷуд ифтихор мекард. худи Ҷуд ҳам бар он аст ки мехоҳад бародараш роҳи ӯро идома диҳад. ин мавсим аслан Ҷоб 46 бозӣ дар сафи Сандерленд гузаронинду ба задани 7 голу ирсоли 1 ассист даст ёфта буд. дастаи ӯ Сандерленд бошад дар чемпионшип аз 24 даста дар зинаи 16-ум қарор гирифт, вале новобаста аз ин сару садоҳо ва овозҳо атрофи ин бозингар аниқ тобистон ӯро аз чемпионшип берун мекунанд.
бештар ин овозҳо ҳам ба хаёлам аз барои бародари бозингари Реал буданаш дар расонаҳо чарх мезанад. акнун расидем ба хабар атрофи Роналду ки чӣ тавр ин мардаки доим рекордгузор дар Арабистон мемонад. дар бораи ин аллакай директори генералии бошгоҳи Ал-Наср расман хабар дод ва гуфт ки хуни Роналду аллакай зард шудааст, яъне португалӣ ба пуррагӣ маъшуқи пироҳани аз пули зиёд зардшудаи Ал-Наср мебошад. чӣ тавре пештар ҳам гуфтанд ӯ то соли 2026 дар замини арабиён мемонад ва чунин тавр ҳам шуд. Роналду бо эҳтимолияти зиёд он ҷо мемонад ва боз чанд ситораи футболи аврупоиро пеши худ мебарад. Бубинед, ҳарчанд дар масири мавсим ҷоиза ба даст наовард ва боз дар ҷоми саудиён ҳам аз Ал-Ҳилол шикаст хӯрд, инам фикри Роналдуро дигар накард. ӯ дар биёбон мемонад, ба задани рекордҳои навин идома хоҳад дод. аз ҷониби дигар, дар чунин сину сол рафтан ба ҷои дигар ҳам албатта ғайримантиқӣ хоҳад буд. мумкин бо овардани бозингарони дигар ахиран чемпиониро аз дасти Ал-Ҳилол мавсими навин кашида гирифта метавонанд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.